ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Мадина Назарова. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои бузургу беназир дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию саноату кишоварзӣ, илму фарҳанг ва дигар самтҳо ноил гардид. дар ин давра эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии шаҳрвандон боло рафт. ин арзишҳо халқи моро ба ягонагиву ҳамсириштӣ, ба ваҳдати миллӣ ва созандагиҳои бузург раҳнамон сохт. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Аҳлиддини Нурулло. дар шаҳри Хоруғ даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир ҷамъбаст гардид. гузориши Моҳираи Тоҳир. дар шаҳру нояҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озмуни ҷумҳуриявии қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар сатҳи баланд баргузор гардида, даври вилоятии он дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоруғ ҷамъбаст гардид. дар даври вилоятии озмун аз нояҳои Ванҷ, Шӯҳнон, Рошқалъа, ноҳияи Мурғов ва шаҳри Хоруғ нонпазон ва ҳалвопазони моҳир иштирок намуда шириниҳо ва маҳсулоти дастиро манзур намуданд. ҳадафи озмун тарғибу ташвиқи маҳсулоти ватанӣ ва муаррифии намудҳои гуногуни маҳсулоти қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир бо усули гуногун истеҳсол шуда мебошад. озмунро вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои нақшаи чорабиниҳои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба баргузории ҷашну фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ намуда, ҳадафи ниҳоии он баҳри муаррифии маҳсулоти ватанӣ равона гардидааст. даври вилоятии озмун бо иштироки катбонувони моҳир доир шуда, маҳсулоти қаннодӣ ки бо дастони ҳунармандбонувон омода карда шудааст пешкаш гардид. бонувон зимни муаррифии маҳсулоти хеш иброз намуданд ки шукргузорӣ аз фазои ободи ватан ва даврони соҳибистиқлолӣ доранд ки шароит фароҳам овардааст то хони ҳар як оилаи тоҷик аз нону неъмат пур бошад. қайд гардид ки эҳтироми мардуми тоҷик нисбати нону маҳсулоти нонӣ зиёд буда, имрӯз дар тамоми чорабиниҳо ва маъракаҳо ҳунармандзанон маҳсулоти қаннодӣ ва нониро муаррифӣ менамоянд. дар озмун маҳсулоти коргоҳҳои шириниҳою нонпазӣ ва шарбатбарорӣ пешкаш карда шуд ки аз ҷониби соҳибкорбонувони шаҳру нояҳо тавассути гранти президентӣ бунёд карда шуда фаъолияти пурсамар доранд. имрӯз дар фестивал озмуни қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир, кулчақанд, чакчак, шириниҳои миллӣ ва муосире ки бо дастҳои ҳунарманди ноҳияи Мурғов омода намуданд, маърази тамошо гузоштем. ҳайати якамон аз маҳсулоти ба мараз гузоштаи катбонуҳо дидан намуда номгӯи маҳсулот, тарзи пешниҳод, роҳ додани хом бо шириниҳо, сифату тарзи пухтани онро ҳаматарафа санҷида баҳогузорӣ намуданд. дар чорабинӣ гуфта шуд ки имрӯзҳо нону маҳсулоти нонӣ дар коргоҳҳо бо усули замонавӣ ва технологияи муосир омода карда мешавад, вале дар раванди таърих мо бояд аз асбоби рӯзгори гузаштагони худ эҷгоҳ фаромӯш насозем. ҳайати якамон маҳсулоти пешниҳодшударо баргузорӣ намуда бо ҳар як иштирокчии озмун ҳамсӯҳбат гардиданд. иброз гардид ки ҳадафаш ҳарчи зиёдтар ривоҷ додани саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсолот ва содирот мебошад. ҳамчунин ба пешрафти ҷомеа ва сайқали маҳорату ҳунари бонуи тоҷик нигаронда шудааст. дар озмун барои иштироки фаъолона ба катбонуҳо сипосномаҳои раиси вилоят тақдим гардида, ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм бо дипломҳои дараҷаи якум, дуюм ва саввум мукофотонида шуда, Гулшан Назаралиева, иштирокчӣ аз ноҳияи Шӯҳнон, ғолиби озмун интихоб гардида ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифт. ман дар озмуни қаннодӣ, алвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир иштирок намуда дар даври вилоятӣ сазовори ҷои аввал гардидам. ман ин баъд низ кӯшиш менамоям ки дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок варзида беҳтарин маҳсулоти худро ба мараз гузорам. чунин озмунҳо амасола дар миқёси мамлакат роҳандозӣ шуда баҳри ташвиқу тарғиби ҳунарҳои милливу муосири таомпазӣ ва ҷалби ҷавонону занон ба пухту паз мустоидати нек доранд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ахбор. истиқлоли давлатӣ барои мардуми тоҷик имкон фароҳам овард ки бо истифода аз имконоти мавҷуда дар гӯшаву канори мамлакат корҳои ободонию созандагӣ вусъат ёбад. дар ин замина ба истиқболи ҷашни истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ як қатор корҳои бунёдӣ ба анҷом расонида шуда, тадбирҳои ободонӣ бо маром идома дорад. гузориш дар ин хусус.
ҷумҳурии тоҷикистон ва мардуми соҳибфарҳанги он имрӯзҳо 33 солагии муқаддастарин ва шарафмандтарин ҷашни миллӣ истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро истиқбол гирифта баҳри хубу хотирмон гузарониданаш тадбирҳои ҳамаҷониба андешида истоданд. қайд кардан зарур аст ки баҳри ба истиқлоли комил расидану чун давлати мустақил эътироф гардидани тоҷикистон хизматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон беназир мебошад. дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷаҳати истиқбол гирифтан аз ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободкориву созандагӣ вусъати тоза дорад. бо мақсади хубу хотирмон гузарондани ин ҷашни умумимиллӣ дар ноҳияи абдурахмони ҷомии вилояти хатлон як зумра иншоотҳои ҷашнӣ мавриди амал қарор гирифта ин иқдом бо мароми тоза идома дорад. сокинони ноҳия бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар дар тамоми ҷабҳаҳо пурмасъул кор карда ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд ва дар баробари ҳамаи он корҳои тозакорӣ ободкорӣ дар ноҳия бахшида ба ҷашни таърихии 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 203 иншоот ба нақша гирифта шуд. аз 203 иншооте ки ба нақша гирифта шуд то ин дам анакай 114 иншоот таъиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуд ва бояд гуфт ки иншоотҳои ҷашнӣ дар баробари ҳамаи он иншоотҳои соҳаҳои иҷтимоӣ як қатор иншоотҳое ҳастанд ки бевосита бо дастгирии пешвои муаззами миллат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия сохта шуданд ва дар дигар самтҳо ҳам низ сокинони ноҳия тавре ки гуфтем бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар ғайратмандона меҳнат намуда бо натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. қомат афрохтани муассисаҳои таълимии замонавӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ ва ободу зебо гардонидани қаламрави ноҳия аз чунин иқдомҳо ба шумор меравад. қайд кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватанӣ рӯз то рӯз диёри биштосоямон ободу зебо гардида истодааст. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 203 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки аз инҳо аллакай 114 иншооти таъиноташон гуногун мавриди истифодаи умум қарор дорад. иншоотҳои ба нақша гирифташуда дар ҳудуди ноҳия мавриди фаъолият қарор дорад ки теъдоди муайянашонро корхонаҳои саноатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, бунёди синфхонаҳои иловагиро ташкил медиҳанд ки аллакай фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. дар баробари анҷоми корҳои созандагӣ ҳамзамон ҷиҳати тозаву назаррабо гардидани кӯчаву маҳал ва гулгашту хиёбонҳо диққати махсус зоҳир гардида ба ин васила баҳри фароҳамсозии шароити беҳтари кору фаъолият барои сокинон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.